ватани ман тақрибан 10 миллион аҳолӣ дорад ва ман аввалин ҷанговари UFC аз тоҷикистон ҳастам. 25 соат парвоз доштем то ин ҷо расидан. 93% кишвари маро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ҳоло 22 сол дорам ва аз байни ин ҳама одам ман аввалин ҷанговари UFC гардидам. худи ҳозир дар кишвари ман соат 2 ё 3 шаб аст, вале дар ҳамин соат миллионҳо одам дар стадионҳо ҷамъ омада нурулло нурулло гуфта истоданд. худ аллакай фахр аст.